салом ба ҳамаи шумо дӯстон ва мухлисони сомонаи Фарахноз лайф. Сарпарасти видеоҳои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳама вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафарҳое ки то ҳол регистратсия нашудааст метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Фарахноз лайф соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. силкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Нигаш кун охира. Саҳар врумас намоз шум шид ҳолям наъмаси дихта. Фотима? Фофо? ҳар касе ки сайти инстаграм дорад шуморо мешинасад аллакай, барои ки дар ҳама ҷо бо номи дугона, бо номи модари ҷанҷолӣ нигаш куне мешнава овозма ҳой намегаи зид хона бидро намози шум шид тоба ме нигаш куне тарсида будад ҳангоме ки шаб аз кор дер барояд ҳангоме ки шуморо угражат карда буданд ки мезанем мо будем мезаданд. ин ҳамаш дар насибу тақдир. манижа манижа нигаш куне мешнава овозма ҳой намегаи зид хона бидро намози шум шид тоба ме нигаш куне. ширкати атоми ҳамаи бонувони мо хабар доранд ки чӣ гуна ширкат аст, дар тамоми давлатҳои дунё аллакай кору фаъолият дорад ва ба наздикӣ дар тоҷикистон низ ин кор шурӯъ шуд ва духтарони мо зиёдашон аллакай дар ин ширкат ба мақомҳои баланд рафта расиданд, маоши хуб мегиранд. ширкати атоми маҳсулотҳояш барои тамоми бемориҳои имрӯзаи мову шумо фоидаовар аст. барои бонувоне ки аз доғҳои рӯй, аз доначаҳои рӯй ва аз дарди миён, гурда, меъда, рӯда ва инчунин аз сактаи дил, аз давлени ва умуман аз бемориҳои асос, бемориҳои қанд азият мекашанд, маҳсулотҳои ширкати атоми барои шумо кӯмак мекунад ва зиёде аз нафароне ки аз бефарзандӣ азият мекашанд маҳсулоти атоми хемихом кӯмак мекунанд барои фарзанддор шудан ва ин маҳсулотро зиёде аз оилаҳо харидорӣ карданд ва ҳатто гуфтанд ки чӣ қадар фоидаовар аст ва шумо низ метавонед он нафароне ки фарзанд надоранд ва кафолат медиҳад ан ҳамин ширкати атоми ки шумо ин маҳсулотро харидорӣ намоед. салом арз мекунам ба ҳамаи шумо тамошобинон ва мухлисони сомонаи Фарахноз лайф. имрӯз даъват намудаем дар барнома Саидов Шоҳмансурро. медонед дар инстаграм ана ҳамин Шоҳмансур бо лақабе ки дар сараш полотенса дораду ҳамчун роли занро бозӣ мекунад хеле машҳур аст. мухлисонаш он қадар зиёд аст ки пайдар ҳам дар сайтҳои иҷтимоӣ ман навистанд ки илтимос даъваташ кунед дар барнома бояш суҳбати озод гузаронед. имрӯза даъваташ кардем дар барнома хостем суҳбати озод гузаронда бошем баҳри ана ҳамин нақшаҳои ояндаву имрӯза ва корҳое ки дар чӣ корҳо машғул аст пурсон шавед. хуш омадед дар барнома. акай Шоҳмансур, ман ҳоҷат ба таъриф кардан нест, ҳоҷат ба шуморо муаррифӣ кардан нест дар мухлисон, зеро ки ҳар касе ки сайти инстаграм дорад шуморо мешинасад аллакай, барои ки дар ҳама ҷо бо номи дугона, бо номи модари ҷанҷолӣ, бо ин гуна аллакай машҳур ҳастед. камакак маълумот медодед сарчашмаи ана ҳамин пайдо гаштан ин наворҳоро? ман аз даври пеш аз вақтҳои аз мактабӣ мехостам ки дар ютуб ва дар инстаграм оли он қадар инстаграм вай набуд, мисол хелечка вай напардохтанд, бисёр касо дар тикток вай мекарданд хеле вай. аз ҳамин давро мехостам ки блогери машҳур шавам, ютуб канал ма пеш барам ҳамин чизора, но вай намешуд, ҳамин чиз пеш намерафт. баъд ҳамин идеяи полотенса дар сарам омад ки бояд ман бикунам. чӣ гуна шуд ки шумо идеяи полотенсаро интихоб кардед? дар тикток як блогери аз давлати Қазоқистон, як блогера дидем ки михали дар як-ду видеошта михали аз ба ҷои парик полотенса дар сарш мекард, роли модара бозӣ мекард. ман дар сарам ҳамин вай омад фикр ки бояд ман ҳамина дар Тоҷикистон якум шуда кунам. бале, чун ман тамошо кардам дар ҳақиқатан истеъдод доред. дар ҳақиқатан Шоҳмансур мегуфтед ки пеш аз инстаграм кушодану ба ин гуна видеоҳои ҳаҷвӣ даст задан пеш ягон ҷо кор мекардед? бале, вақти синфи як мехондам дар
театр студияи Рангин Камон дар театри ҷавонон буд. ҳамроҳи устод Бердин Мингоев кор мекардам. Яке шумо аз хурде ин чиз дар дили шумо ҳасту аллакай шумо ин актёр ҳастед, яъне кор фаъолият мекунед. То имрӯз ҳаст дар ягон филмҳое ки нақш офарида бошед ё ин ки ҳаст ягон саҳнаҳои ҳаҷвие ки нақш офарида бошед ё ки дар ҳамун театр ягон рол бозӣ карда бошед? дар ягон филм нақш бозӣ накардам, лекин дар киностудия, дар телевизиони Сафина, дар студияи Ҳамсадо ва дар студияи Симо дар чандин филмҳои туркӣ сабти овоз рафтагӣ ҳастам. Беҳтарин. Ҳангоме ки сайти Инстаграм кушодед, чӣ гуна буд ана ҳамон кушодан бо мардум? Чӣ гуна қабул кардан мардум шуморо вақте дар кӯча шуморо дидан? Аввал вақте ки ҳамин сайти Инстаграмро кушодам, хела безеб қабул кардам, барое ки гапҳои қабеҳ мезадам. Шумо ҳар як комментарро мехондед? Пеш аввал ҳар як комментарро мехондам, рӯ афтода мешидам, бо ҷавоб медодам дар ҳар як комментария. Ҳозир не. Ҳозир не, ҳозир гапҳои безеб вай намекунам, вообще намезанам гапҳои безеб. Беҳтарин. Ба фикри шумо кадом видеотон бисёртар хит шуд, яъне ки байни мардум дар сайти иҷтимоӣ хит шуд? Бисёртар видеое ки бисёр тамошобини хуча пайдо кардак, ин очаи манижа буд. Беҳтарин. Очаи манижа. Марҳамат, ман мехоҳам ки дар айни ҳол як видео ки мардумда бисёртар мақбул шуд, чуна ки дар Инстаграм мекунед, ҳамин гуна пешкаш кунед. Манижа? Манижа? Нигаш кунем, мешнава овоз ма ҳой намегаи. Зуд хона будро? Намози шум шид. Тоба ме нигаш куне. Ва! Тоба ай ҳамун тури як намуд вағас мена ки да ҳами куча шармандам касте. Миём ҳози. Тоба. Беҳтарин. Боз кадом видео барои шумо бисёртар писанд аст, бисёртар дар бораи дугонаҳо мекунед? Умуман шумо нақши занро бисёртар мебозед? Ҳозир дар бораи дугонаҳо? Бале. Дугуна? Дугуна. Ай ҳами сари то ҳами нисфи шавад ҳами балконот меси тамошо мени ранги секретни камера. Чӣ дар дори ҳами ту? Дугуна. Тран да ҳами ҷои ман бест, айҷа ҳамара нигаҳ мекунӣ. На телевизор дар кораи, на ютуб, на дигараш. Ҳамара нигаҳ мекунӣ ки ҳами сари меврояна вай ҳамара нигаҳ менӣ. Беҳтарин. Мегуфтед ки ана ҳамин гуна суханҳо дар ҳар як навор, ин қадар суханҳо дар куҷо ба идея шумо меояд? Бисёртар ай зиндагии ай дигарон нигаҳ мекунем, ё ки дар ягон дар кӯча агар мисол дар прогулка кардан ё ки ягон ҷо рафтан ҳамин чизора ки бинем уже дар калам ҳамин чиз места. Уже ай дили худам бо як-ду чизи дигар дар бавид мекунем, уже саҳнача меша. Беҳтарин. Як савол медиҳам, шояд ранҷен. Марҳамат, гирин дар дастон суҳбат мекунем. Ман якчанд нафар барои мо гуфтанд ки шуморо шояд баъди ана ҳамин наворҳо, баъд аз чанд наворҳоятон шуморо гӯё ки дар кӯча зада бошанд. Ин суханҳо то куҷо ҳақиқат дорад? Не, дар кӯча назаданам, лекин дар Инстаграм як-ду хеле чӣ ба шумо фаҳмонам, угроза мисол хеле гапҳои қабеҳ задан ки агар дар ягон ҷо бинем мисол лату кӯб мекунем ё ин ки соф Инстаграм даст каш, ҳамин хеле наворҳо вообще накунем. Баъд шумо дар ҷавоб чӣ ответ додед? Дар ҷавоб ягон чӣ нагуфтам, дар ҳамин суханҳо аҳамиятам надодам, кори худам давом додед. Амин суханҳое ки мардум барои шумо мезананд бисёртараш қабеҳ аст, бисёртараш хуб аст. Ман медонам ки ин саҳнаҳои шумо саҳнаҳои ҳаҷвӣ аст, албатта хандондан аст. Ман фикр мекунам ки мардуми мо бисёрашон намефаҳманд, ин чизро нодуруст қабул мекунанд. Шумо чӣ гуна мешавед баъд аз дар кӯча ки шуморо ҳамин гуна қабул мекунанд? Ман рӯ афтода намешавам, вообще аҳамиятам наметинам. Тарсида будед ҳангоме ки шаб аз кор дер барояд ҳангоме ки шуморо угрожат карда буданд ки мезанем, мо будем мезаданд? Ин ҳамаш дар насибу тақдир. Бале, беҳтарин. Мезадан
боз чӣ гуна наворҳо дар нақша доред? Чӣ нақшаҳои шумо дар оянда чӣ аст? дар оянда бисёр нақшаҳои зур дорам. Мехоҳам ки ютуб каналма пеш бибарам. Мехоҳам ки мисли барномаи Орёли решки хеле якта барнома кунем ва ҳамин табиати Тоҷикистони худмон, ҳамин зебогиҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст, ҳамаша пешкаши тамошобинон кунем. беҳтарин. Шоҳ Мансур мегуфтед ки дар ғайр аз ин ана ҳамин актёре ки шумо мекунед, саҳни ҳаҷвӣ мегузаронед, саҳначаи ҳаҷвӣ мегузаронед, ман дар чанд навор дидам ки шумо рақс ҳам мекунед. Ин ҳунар аз куҷо пайдо шуд? Ин ҳунар баъде ки аз театр студияи ҳамин рангин камон аз кор ки рафтам, ба ансамбли бачагонаи рақсии Лола ба кор даромадам. Дар он ҷо тӯли 12 сол кор кардам. И баъд ҳамин хел шуд ки ҳамин балет дар дили ман уже вай шуда, ҷо шуда балет. Ба театри опера балет ба кор даромадам. Дар театри опера балет уже аллакай 6 сол аст ки кор мекунам. беҳтарин. шумо дар нақша надоред ки ҳамчун як кор чӣ мегӯянд командаи худро бо номи ягон саҳнаи ҳаҷвӣ номгузорӣ кунеду командаи худро аз бону, аз мард, аз он пурра кунеду мисли дигар анан гурӯҳҳои Шакарханду дигараш хандин камон номгузорӣ кунеду ҳар саҳначаи ҳаҷвӣ дар сайтҳои иҷтимоӣ партоед, дар мардум пешниҳод кунед? Дар оянда дар нақшаҳо ҳаст хеле чизо кунам, но ҳозирашта мехоҳам ки палатин сама пеш бо ҳамин истифода баред. беҳтарин. Шоҳ Мансур, як савол медиҳам, вале росташро ҷавоб диҳед. дар оилаи шумо чанд нафар ҳастед ва шумо оиладор ҳастед ё айни ҳол нестед? ё ки ана ҳамин касби шуморо оилаи шумо чӣ гуна қабул карданд? касби маро оилаамон он қадар нағз қабул накарданд. Барое ки аз хурдӣ ман дар театр будам, дар театрам нағз қабул накарданд, дар ансамблам рафтам, ансамблам нағз қабул накарданд. Вақте ки ба театри опера балет ба кор даромадам, тамоман против буданд ки ман санъата пеша кардам. Ва дар оила мо 5 нафар ҳастем. 2 апа дорам, 2 хоҳар Фотима Зӯро, модарам ман. шумо як писаред? Як писар дорам. беҳтарин, яка писар. яъне оиладор ҳастед ва ё не? Айни ҳол не, оиладор нест. дар нақша ҳаст ки оиладор? дар ояндаҳо, дар нияту насиб, ҳамаш ин дар насибу тақдир аст. бале. Агар ки дар насибу тақдирамон бошад, албатта оиладор мешавам. шоҳ Мансур, агар шуморо ба наздикӣ ягон филм тоҷикида даъват кунанд, ёки филмҳое ки суперкомедия ҳастанд, шумо розӣ мешавед? Албатта, ин орзуи ман аст ки дар ягон филм нақш бозӣ кунам. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, шоҳ Мансур, шумо дар ҳақиқатан истеъдод доред ва ба суханҳои ҳар касу ҳар чиз аҳамият надиҳед, ба пешравии худ аҳамият диҳед, то ки ба ҳамон қуллаҳои баланди санъат бирасед. зеро ки ҳунари шумо ин танҳо аз дуруни дили шумо ҳаст, аз истеъдод, аз чашмонатон маълум аст ки ин касбро хеле дӯст медоред. бигзор то ана ҳамон дар сайти инстаграматон ки 100 мондагин, бигзор ба ана ай 100 зиёд шавад. зиндаву саломат бошед. боз хушомадед дар барнома. кӯшиш мекунам ки баъд аз як чанд муддати дигар як барномаҳои дигар бо видеоҳои нав пешниҳоди мухлисон кунем. бесаброна интизор мешавам даъвати навбати шуморо. саломат бошед. ҳазор раҳмати калон, хушомадед дар барнома. зинда бошед.